салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтарако навори имрӯза ҳаст анами намуд дуойкои балчи мерка духтаро размери калон мепрасиден надоштен духтаро аллакай овардим то 54 пуша мешавад духтаро аллакай ихтиш ай 48 то 54 56 ҳам мешавад духтаро нархи духтаро 300 сомонӣ дуойка пад намекунан туркиян качествашда гаранти додестан духтаро ранги сиёҳам ҳамин дуойка дорад духтаракои хушрӯ доставкаам ба шаҳрҳои Россия дохили Тоҷикистон дорем ба духтаракони ин намуд дуойка омадагиай калтош диден духтаро калташ 190 сомонӣ размери 46 то 50 пуша мешавад дарозиш духтаро 200 сомонӣ ина рангош фиолетови сиёҳ сабз бежеви 4 та ранга иша 3 та ранга иша духтарако касе калта меход духтарако бисёршон калта мегиран одамакои калон дароз мегиран мепурсанд чанд бор духтаро надоштем аллакай навораз духтаро пешниҳоди шумо духтаро начоз доранд духтаро зимистона ҳам